салом довталабони азиз, мавзӯи навбатии мо аст асб биология. Мавзӯи навбатии мо гулсангҳо аст. Шӯъбаи гулсангҳо. Шӯъбаи гулсангҳо яке аз гурӯҳи растаниҳои дараҷаи паст ба ҳисоб меравад ва танаи онҳо ба реша, поя, барг, узву бофтаи ҳақиқӣ тақсим нашудааст. Ба ҳамин хотир ин растаниҳоро мегӯянд растаниҳои таломӣ. растаниҳои дараҷаи паст ё таломӣ. Ба гурӯҳи растаниҳои дараҷаи паст ё таломӣ дохил мешавад шӯъбаи обсабзо ва шӯъбаи гулсангҳо. Мо дар бораи шӯъбаи обсабзо дар мавзӯъҳо дарсҳои пештар, яъне ки дарсҳои гузашта маълумот дода будем. Имрӯз гап мезанем дар бораи гулсангҳо, ки гулсангҳо растаниҳои дараҷаи паст ё таломӣ ба ҳисоб мераванд. Хоб, шӯъбаи гулсангҳо организмҳои симбиотикиянд. Дар натиҷаи симбиоз байни ду организм пайдо шудаанд. Ҷисми онҳо дар натиҷаи симбиози ду организм замбурӯғ ва обсабз ҳосил шудааст. Яъне обсабз ва замбурӯғ симбиоз мекунанд ва гулсангро ҳосил мекунанд. Хоб, савол мешавад, ки танаи гулсанг дар натиҷаи симбиози кадом организм ҳосил шудааст? Замбурӯғ ва обсабз. Замбурӯғи таркиби гулсангро меноманд микобиота ва обсабзашро меноманд фикобиота. Мико замбурӯғ, фико обсабз. Биоташ организми зинда. Хоб, аввалин маротиба гуфтаҳои ман, яъне ки гуфтаҳои ман чи аст? Танаи гулсанг аз ду организм иборат аст. Замбурӯғ ва обсабз. Ана ҳамин гуфтаҳоро аввалин маротиба олим Швенденер соли 1867 ба илм ворид кардааст. Яъне муайян кардааст, гӯем исбот кардааст, ворид кардааст дар илм, ки дар ҳақиқат ҳам ҷисми гулсангҳо дар натиҷаи симбиози ду организм замбурӯғ ва обсабз ҳосил мешаванд. Хоб, дар асл нигоҳ кардем. Ина як қисми замбурӯғ, як қисми гулсанг охир, ина як қисмати он обсабз ва қисмати дигар ина гифҳои замбурӯғ, гифҳои замбурӯғ. Хоб, чуноне ки мебинем, обсабз ва замбурӯғ қисматҳои чианд? Гулсанганд. Ана обсабзи таркиби гулсангро меноманд фикобиота ва замбурӯғи онро меноманд микобиота. Аз калимаи фико обсабз ва мико замбурӯғ гирифта шудааст. Ина қисмати замбурӯғ, қисмати обсабз, ё бо қисмати замбурӯғ. Хоб, замбурӯғ ва обсабз гулсангро ҳосил кард. Гулсангҳо аз ҷиҳати шакл ва сохт тасниф мешаванд. Якум гап мезанем дар бораи гулсангҳо аз ҷиҳати сохт, яъне сохти анатомии гулсангҳо. Аз ҷиҳати сохт гулсангҳо мешаванд гомеомерӣ ва гетеромерӣ. маънои калимаи гомео мешавад яхела, мерос мешавад қисм. Гулсангҳое ки дар онҳо қисмати замбурӯғ ва обсабз баробар аст. Ва гетеромерӣ, гетерогуногун мерос қисм. Гулсангҳое ки дар онҳо қисмати замбурӯғ ва қисмати обсабз фарқкунанда аст. Якум гулсангҳо гомеомерианд. Тасаввур кунед, ки ҳамин як қисмати гулсанг бошад. Як қисмати танаи гулсанг. Аз мобайни як хат мегузаронед 50% фикобиота, яъне ки замбурӯғ, 50% дигаш обсабз. Яъне агар танаи гулсанг аз 50% гифҳои замбурӯғ ва 50% ҳуҷайраҳои обсабз таркиб ёфта бошад, ин замбурӯғро меноманд ин гулсангро меноманд гулсанги чи? Гулсанги гомеомерӣ. Агар танаи гулсанг аз 75% ё ин ки 70% ё 80%, 80 ба 20 ё ин ки 70 ба 30 ё ки 60 ба 40 бошад, фоизи замбурӯғ ва обсабзаш, ин гулсангро меноманд гулсанги гетеромерӣ. Гулсангҳои гетеромерӣ чунин сохтор доранд. Аз 4 қабат иборатанд. Якум қабати поёнӣ, ё ин ки пӯсти поёнӣ меноманд, ки аз гифҳои зичи замбурӯғ таркиб ёфтанд. Дуюм қабати болоӣ ё пӯсти болоӣ меноманд, ки ям аз гифҳои зичи замбурӯғ таркиб ёфтанд. ва қисмати дигар қисмати дила ном дорад, ки аз гифҳои парокандаи замбурӯғ таркиб ёфтааст. ҳозир қисматҳоашо ҳамаша менависам. ва қисмати дигар бошад қисмати гонадиалӣ ном дорад, ки аз ҳуҷайраҳои обсабз ва боз гифҳои замбурӯғ таркиб ёфтааст. ҳуҷайраҳои обсабз бо якҷоягӣ бо гифҳои замбурӯғ. Яъне ана сиёқати нависем. Анаки ин сохти гулсанги гетеромерӣ, сохти анатомии гулсанги гетеромерӣ чунин сохтор дорад. Пӯсти поёнӣ. Хуб, пӯсти болоӣ.
пусти поёнӣ ва ҳам пусти болоӣ ҳар ду таркибашон замбурӯға, яъне ки микробиота. хоб гифҳои зичи замбурӯғ, гифҳои зич, гифҳои зич менависам. ҳамин гиф аллакай ба чӣ хос аст? Ба замбурӯғ гифҳои зич доранд. пусти болоирам гифҳои зич доранд. кӯтоҳ кардем гифҳои зич, ҳар ду гифҳои зич. анакун қисмати дигар ин ном дорад чи? қисмати дила. чӣ ном дорад? ин қисмат зард тасвир кардам ку. дила, дила аз гифҳои парокандаи замбурӯғ, аз гифҳои чи? Пароканда. аз гифҳои пароканда қисмати дила таркиб ёфтааст. яъне фарқияти қисмати дила аз қисматҳои пӯст дар чи аст? дар пӯст гифҳои зич аст, пӯсти болои пӯсти поёнӣ. дар қисмати дила бошад гифҳои парокандаи замбурӯғ аст. ягани ҳар даги қисматам аз замбурӯғ таркиб ёфтааст. акнун қисмати дигар бошад ин қисмати гонадиалӣ. гонадиалӣ, қисмати гонадиалӣ аст. қисмати гонадиалии гулсанг ду чиз дорад. хоб ҳуҷайраҳои обсабз, не сабзе, сабз бо сабз тасвир кардам. ҳуҷайраҳои обсабз, обсабз ва бо зард тасвир кардем гифҳои замбурӯғ, гифҳои замбурӯғ. ҳамхел савол мешавад, кадом қисмати гулсанг ҳам аз ҳуҷайраҳои обсабз ва ҳам аз гифҳои замбурӯғ тасвир ёфтааст? қабати гонадиалӣ. анакун кадом қисмати гулсанг танҳо аз гифҳои парокандаи замбурӯғ таркиб ёфтааст? дила. кадом қабати гулсанг танҳо аз гифҳои зичи замбурӯғ таркиб ёфтааст? пӯсти поёнӣ ва пӯсти чи? болоӣ. акнун савол мешавад ки вазифаҳои ҳамин қисматҳо чи аст? вазифаи пӯсти болоӣ пигментатсия. пигмент дар гулсангҳо гуногун аст. оз дар мавзӯи слайдҳои минбаъда мебинем. пигментош аз чӣ вобастагӣ дорад? ранги гулсанг аз чӣ вобастагӣ дорад? аз пӯсти болоӣ. тамом. пӯсти поёнӣ чӣ кор мекунад? пӯсти поёнӣ гулсангро бо муҳит алоқаманд мекунад. дар баъзе аз гулсангҳо пӯсти поёнӣ дида намешавад. масалан гирем дар гулсангҳое ки дар болои санг месабзанд, дар онҳо болои санг ҳаст, гулсанг дар болои санг месабзад ва ана дар онҳо пӯсти поёнӣ дида намешавад. барои ғизогиришон осон шудан пӯсти поёнишон нест. ва қисмати дила, вазифаи қисмати дила захираи моддаи ғизо мешавад. захираи моддаи ғизоӣ, захиравӣ, вазифаи захиравӣ. қабати гонадиалӣ бошад, уҷа аз доштани ҳуҷайраҳои обсабз, аз доштани фикобиота ҳуҷайраҳои обсабз маълум аст ки вазифаш чия? вазифаи қисмати гонадиалӣ чия? фотосинтез, яъне фотосинтез мекунад, захира мекунад моддаи ғизоиро. вақте ки фотосинтез кард, моддаи ғизоиро метиҳад дар чи? дар қисмати дила ва дар қисмати дила моддаи ғизоӣ чӣ мешавад? захира мешавад. инчунин аз қисмати дила якчанд гифҳо ба поён тавассути пӯсти поёнӣ ба поён ҳаракат мекунанд, мегузаранд ки инро меноманд ризоид. ризоид. аслан ризоид хоси растаниҳои дараҷаи паст аст. гулсанг низ ба гурӯҳи растаниҳо дохил мешавад. чӯбаи гулсангҳо растаниҳоанд ва доштани ризоид хоси онҳост. тавассути ризоид ба ҷисми муҳит, дар хок, дар танаи дарахт, дар болои санг ё ки дар ҷое ки ҳаст, дар муҳит мечаспад ва аз муҳит моддаҳои лозимаро ҷабида мегирад. чиро? моддаҳои ғайриорганикӣ об ва намакҳои минералиро ҷабида мегирад ва меравад ба қисмати гонадиалӣ. об ва намакҳои минералӣ ва дар он ҷо дар ҳуҷайраҳои обсабз чӣ мегзарад? раванди фотосинтез мегзарад. яъне дар танаи ҳамин гулсанг замбурӯғ барои обсабз чӣ медодай? ана моддаҳои ғайриорганикиро ҷабида медодай. вақте ки обсабз фотосинтез кард, моддаҳои органикиро обратно ба замбурӯғ метиҳад. саволҳо чунин омаданд дар маркази мтс. дар танаи гулсанг замбурӯғ обсабзро бо чӣ таъмин мекунад? бо моддаҳои ғайриорганикӣ об ва намакҳои минералӣ. ё ин ки савол баръакс мешавад ки дар танаи гулсанг обсабз замбурӯғро бо чӣ таъмин мекунад? бо моддаҳои органикӣ. ин саволҳоро мақсад ана ки чиро бо чӣ таъмин мекунад бо диққат мехонӣ ва кор мекунӣ. хоб акнун ибуз сохти гулсанги гетеромерӣ ва вазифаҳои ҳар як қисмати он. симбиоз, маънои калимаи симбиоз, сим якҷоя, биоз ҳаёт, ҳамзисти муфиди ду организм. дар ин ҷо мутуализм аст, яъне мутуализм байни замбурӯғ ва обсабз. замбурӯғ ба обсабз чизе дода истааст, замин аз обсабз чизе гирифта истааст, обсабзам ба замбурӯғ дода истааст ва аз замбурӯғ гирифта истааст. ана ине ки ҳар ду ҷониб фоида дестанд, ира мегӯянд мутуализм, ҳамзисти муфиди фоиданоки дутарафаи ду организм. ва бе якдигар зиндагӣ карда наметавонанд. агар рози ман гирам аз танаи ҳамин гулсанг ҳуҷайраҳои обсабз ва ҳуҷайраҳои гифҳои замбурӯғро ҷудо кунам ва ҳар душам чӣ мешаванд? нобуд мешаванд. хоб қисмати дигари мавзӯи мо гулсангҳо аз ҷиҳати шакл ва гулсангҳо аз ҷиҳати сохт будан гузаштем. гулсангҳо аз ҷиҳати шакл. гулсангҳо аз ҷиҳати шакл мешаванд ба се гурӯҳ ҷудо.
гулсангҳои кафкшакл, баргшакл ва буташакл. Ина ба монанди кафкан, хафшакл, кафкшакл. Гулсангҳои баргшакл, гулсангҳои чи буташакл. Гулсангҳои кафкшакл бисёртар дар бораи сангҳо месабзанд, масалан графис намонда, графис. Гулсангҳои паҳн хеле баргшакл, паҳншакл бошад, бисёртар дар танаи дарахтҳо месабзанд. Пармелия, ксантория, заргулсанги деворӣ, ҳамашон гулсангҳои баргшакланд. Гулсангҳои буташакл бошад, шохрондан, бутта доранд ба монанди растаниҳо, лекин хай растани дараҷаи пастанд, вале ки ӯ буттаву ӯ пояҳошон узви бофтиақӣ ҳисоб намешавад. Хоб гулсангҳои буташакл бисёртар дар хок мерӯянд. Мисол дар дохил мешавад дар ё Коладония, гулсанги исландӣ, ушнаи гавазн. Ҳанаму ушнаи гавазн аз ҳама гулсанги бигем паҳншудатарин аст, ки гавазн вайро ҳамчун хӯрок чӣ мекунад истифода мебарад. Ушнаи гавазн, диққат кардем. Ушнаи гавазн, ушна, шӯъбаи ушнаҳо гузашта будем, дохил мешуд фухтозағирак, сфагнум. Гавазн, гавазн ҳайвонаи зоология синфи ҳаштӣ, ҳайвони стумрадор. Лекин инҷа ушна, на ин ушнае, на гавазн, яъне на ҳайвонае, на шӯъбаи ушнаҳо, растаниёи спорадор. Не, ин шӯъбаи гулсангҳо аст. Гулсанг бо номи ушнаи гавазн. Барои чи ушнаи гавазн? Барое ки ба монанди ушнааш охӯронда аст. Барои чи гавазн? Гавазн ҳамеро чӣ кор мекунад? Мехӯрад. Хӯроки дӯстдоштаи гавазнҳои шимолӣ ба ҳисоб меравад. Хоб, қисмати дигари мавзӯи мо пигменти гулсангҳо. Мо гуфтем ки пӯсти болоӣ дар гулсангҳо вазифаи пигментатсияро иҷро мекунад ва дар гулсангҳо зиёда аз 5 намуд, 6 намуд бисёр намуди пигментҳо аст ва комбинатсияи ин пигментҳо бо рангҳои гуногун рост мекунанд ва рангҳои гуногун доштани гулсанг имконият медиҳад ки мо онҳоро дар истеҳсоли ранг, соҳаи мақсад саноат дар истеҳсоли ранг истифода барем. Ранги сабз, ин гулсангҳо ранги сабз доранд. Барое ки дар онҳо чи аст? Обсабз аст ва пигменти хлорофил доранд. Бо доранд гулсангҳо ранги кабуд, доранд бунафш, доранд сурх бо қавҳаранг ва метавонад ки комбинатсия ҳамаш дар як гулсанг бошад. Хоб, қисмати дигари мавзӯи мо афзоиши гулсангҳо. Гулсангҳо бо се роҳ афзоиш мекунанд. Барои споросикунӣ, как обычно дигар организмҳо барои чӣ споросикунӣ доранд савол мешавад. Чунки дар таркибашон гифҳои замбруғ доранд ку замбруғ қобилияти ҳифз кардани спораро дошт. Дар тавассути спора метавонанд ки паҳн шаванд. Ҳиссаҳои тана, фрагментатсия, яъне тақсимшавии танашон, ҷудошавии танашон ба ҳиссаҳо. Ҳиссаҳо ҷудо мешаванд, аз ҳар як ҳисса метавонад ки яктиаи замбруғи дигар ҳост шавад. Баъд ҳуҷайраҳои махсус. ҳуҷайраҳои махсус ин ҳуҷайраҳое ки дар онҳо ҳуҷайраҳои обсабз аст ва ҳамчи гифҳои замбруғ. Ин ҳуҷайраҳои махсус бо роҳи ҳост кардани ҳуҷайраҳои махсус афзоиши ҷинсӣ дар гулсангҳо ба ҳисоб меравад. Ин буд мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи гулсангҳо.